Салом духтаро, созе нағзаин саломати хубай бозори корвондаем дуюм дарвоза тарафи пажарка 116 магазини азизадаема ози ворид мегардем айҷа машмода нишон метим нигоҳ кунен ҳамқа новинкои хушрӯви Дубай омадай ҳамаи ё кори дастиян духтаро баъд иҷада бо двойкои фасон овардагиян увошам якта ба якта машмода нишон метам нархошам мефаҳмонам иқа хушрӯвай и чанд сумай 1600 сомонай бо арзон меша духтаро медонед чанд та цвет дорад якм сорти оригинал шай марамат цветош цветои хушрӯй аст ки бо озина сиёшам нишон тимда махултон мешава ина духтаро ина ё бо шарф доранд ино бо качон шарф доштиян ира бинен новинкои фасон духтарако каседа дар кора рақамошам мемонам гап занен бо сурат мепартен интихоб кунен ана қисми болора нигоҳ кунен инамино ҳамаш моли Дубай ай чанд сум сар меша 1500 мешидагиш. Ай 1500 сомон сар меша. Инами двойкоҳош астай, киртоҳош астай. Бинен чихо хушрӯвай. Ҳамаш бархтои оригинали алманалая. Мана бинен охи интихоба бинен чихо хушрӯвай. Чин намуд королевский барх дар курайтона ҳатман омада ай пеш тамошо кунен. Ира бинен фасонак бархтои хушрӯ. Инош бо зуре астай ки духтаро пешакша бинен утюг омадагия кори дастӣ новинка ваям 1500 1500 сомон. Хулас интихобшон зиёдай. Ишаижда хушрӯвай, ишаижда хушрӯ. Биёин бохтон бинен. Духтаро ира бинен иқа хушрӯвай. Акция шудагия нигоҳ кунен. И хели двойкачо бисёр омадагия дар магазини Азиза. Ҳозир ҳамаша нишонтон метим 200 сомон. Ина келинчако бисёр мепӯшанд ку. Нигоҳ кунен да. Аҷоиб хушрӯ двойкаян изорчиҳошон катя 200 сомонӣ ҳозир дигар моделошам нишон метия бинен касоне ки доставка мехоҳанд иқаи хушрӯвае касе доставка мехоҳад духтаро ина нависен даррав доставкатон мекунанд аксияи беҳтарин рафтестай 200 сомон кори дастӣ дорана аҷоиб хушрӯ и цветоша намегем бо духтаро королевский мрамор кати тайёр шудагиай аҷоиб фасонак иҷа чандта моделай аҳамиятен бозори корвон тарафи пажарка дуюм дарвоза 116 магазин яди магазинои шишагӣ марамат ира бинен охи чихо хушрӯвай 200 сомон инай пардуроша бубинен анай пардурошам будая ина моделакои фасон моделакои хушрӯ шумо бо як борира омада ай пеш тамошо кунен духтаро маъқултон мешава касе омада наметона доставкатон мекунанд ина бинависен даррав доставкатон кунанд хушрӯван ҳамаш хушрӯвай бовар кунен необычниян фасонан ира бинен ишаишта фасона ишаишта фасон 200 сомон духтарако ина ин моделора нигоҳ кунен моделака диден хушрӯвай ки 200 сомон инаи цветошам ҳастая иш бо дигар хебдай диден стили иш бо дигар хелтарай ишам 200 сомон мана ина намудшам 200 сомон мана намудаки фасон намудаки хушрӯ 200 сомон аҷоиб ана ёшам ҳам хел духтаро глош дига хелай ҳамаш бо почаҳошон кати як бор поча ягонташа нишон тиен ҳозир почаҳошам нишон метиҳем ки почаҳош чӣ хеле мешаванд духтаро марамат ина метавонен биёен бо айпеш хитон бинен ина духтаро почаҳоша диден фасонакай хушрӯвай беҳад мутобиқай худашда беҳад зебандаай вақте мепӯшад комплектаки аҷоибот хушрӯвай як бор дигар такрор мекунем иҷа бозори корвонай бинои эвай тарафи пажарка дуюм дарвоза 116 магазин ҳамиқа халатои хушрӯ омадай духтаро кори дастӣ дора дар магазини Азиза нигоҳ кунед комбинированияй балх кати оригинал балхои оригиналу ба нихе плашовкаи чай хулас 500 сомонай бо арзон мешава необычни намхе халати хушрӯ 500 сомон иҷада бо духтаро интихоб бисёрай борои бисёр бисёр овардагиай метавонен бо биёин ай пеш тамошо кунен маъқултон мешава акция боло пушошона акция кардагиана 400 сомон корои дастӣ ки мисол тройкаян ира бинен ҳамаи цветош ҳастай 400 сомон ами тараф ҳамаш 400 сомай ва ира бинен духтаро болопушои фасон кадомеша мегирен 400 сомон тоза Дубай як бор дигар такрор мекунем бозори корвона иҷа тарафи пажарка духтаро дуюм дарвоза 116 магазини Азиза ана киртот ё чандан
750 сомон. И модели новинка шайдиден пешакаш дига хелай бо зуруш. Мана 750 сомон танадам хушру места ки ина чанд та расветка дора ҳамаш бо расветкаош хушруван. 10 та ранг дошта диди 10 та ранги фасон дора. Рангошам рангои хушру. Бинависен ша кадом ранги дар курайтуна доставкатон бикна духтаро. Тарако бисёриё анами моделора интизор будан. Марҳамат, ина оригинало якум сорто новинко дар магазини Азиза омадай. Королевский бархати оригиналай 1600 сомон духтаро. Бозори Корвон тарафи пажарка дуюм дарвоза 116 магазин. Ряди магазинои шишагӣ мешавад духтаро. Ҳамаш кори дастиай. Бинен чӣ хушрувай. бо дар бораи расветкош бо дар бораи размерош метавонед ки хичона пурсед. Доставка доранд. Омада натонед нависен хичон дарав доставкатон мекунанд. Марҳамат.